салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Ин тобистон Барселона дар Амрико чанд бозии санҷишӣ гузаронид. Дар доираи сайри пеш аз мавсим каталониҳо ба Реал Мадрид бо натиҷаи 2-1 пирӯз шуданд ва бо Манчестер Сити бо ҳисоби мусовии 2-2 бозӣ карда дар силсилаи зарбаҳои пеналти шаҳриҳоро бо ҳисоби 4-1 мағлуб карданд. Дар бозии охирини дӯстона ки субҳи имрӯз доир шуд, Барселона дар задани пеналтиҳо пас аз бозӣ аз Милан мағлуб гардид. Шарҳи рақобат ва дигар навогониҳоро имрӯз дар навор манзуратон мегардонем. Ҳатман обуна шавед ва моро пайгир бошед. навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст ки ҳамеша бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеътар ва тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. Дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомони дар Аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мекунад. Барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкае дар комментария буда дароед. Ба ҳама муваффақият. дирӯз дар варзишгоҳи MNT Bank дар Балтимор бозии дӯстона баргузор шуд ки дар он Барселонаи Каталония бо Милани Италия вохӯрд. бозӣ ба фоидаи итолиёвиҳо ки дар силсилаи пеналтиҳои пас аз бозӣ бо ҳисоби 4-3 пирӯз шуданд ба анҷом расид. вақти асосӣ бошад бо натиҷаи мусовии 2-2 хотима ёфта буд. дар нимаи аввал форварди Милан Лука Йович дар дақиқаи 10 пас аз партофти Кристиан Пулишич ҳисобро кушод. бо сипарӣ шудани 5 дақиқа худи Пулишич низ гол зад ва Рафаэл Ляо нақши ассисткорро гирифт. пеш аз танаффус ҳамлагари полшагии Барселона Роберт Левандовски қафомониро дар ҳисоби дидор коҳиш дода паси додаи Рафиньяро ба гол табдил дод. дар қисмати дуюми бозӣ Левандовски бори дигар дарвозаи рақибонро рахна кард ва ҳисобро пас аз ассисти Пау Виктор баробар намуд. бо ҳамин бозӣ бо натиҷаи мусовӣ ба анҷоми худ расид, вале бояд як даста дар ин набард ғолиб эълон мешуд. ҳамин тариқ вақти зарбаҳои 11 метра таъин шуд ки дар лаҳзаи калидӣ Микаэл Файед ҳангоми иҷрои пеналти ба иштибоҳ даст ёфт. дар силсилаи пеналтиҳои пас аз бозӣ Барселона натавонист пирӯз шавад. аз 6 зарба 3 тои онро иҷро кард, дар ҳоле ки Милан 4 пеналтиро бехадо иҷро карду пирӯз шуд. пештар дар доираи тури амрикоии худ Барселона ба Реал ва Манчестер Сити пирӯз шуда буд. Милан низ инчунин натиҷаҳои хуб нишон дод ки дар бозиҳои дӯстонаи худ Реал ва Манчестер Ситиро мағлуб намуда буд. бозии имрӯза барои дастаи мо як санҷиши муҳим буд. мо дидем ки ҳоло ҳамкорҳои зиёде барои иҷро кардан дорем. алал хусус дар идораи топ дар охири бозӣ. дар ҳамла хуб бозӣ кардем, аммо хатогиҳоро содир кардем ки рақиб самаранок истифода мебурд. бояд аз ин бозӣ дарс гирем ва барои беҳтар кардани бозии даста кор кунем. дар маҷмӯъ ман аз пешрафти ҳунари бозингарон дар рақобатҳои пеш аз мавсим қаноатмандам ва боварӣ дорам ки то оғози мавсим омода хоҳем буд. ин барои мо бурди олӣ буд. мо хислат ва эътимодро дар бозии душвор бар зидди рақиби қавӣ нишон додем. муҳим он аст ки мо на танҳо худро дар вақти асосӣ нишон додем, балки дар силсилаи зарбаҳои пеналти низ хунсард будем. ин нишон медиҳад ки дастаи мо ба мавсими оянда омода аст. минбаъд низ кӯшиш хоҳем кард ки боз ҳам қавитар шавем ва ба муваффақиятҳои бузург ноил гардем. пас аз чунин бозӣ бо Милан дастаи Барселона омодагиро барои мавсими нав таҳти роҳбарии Ханси Флик идома медиҳад. ӯ кӯшиш мекунад ки мушкилоти дар бозии ошкоршударо бартараф кунад ва бозии дастаро тақвият диҳад, алалхусус дар ҳимоя ва анҷоми ҳамлаҳо. маҳз бо ҳамин мақсад дирӯз Олмо бо падару агенташ ба Барселона ташриф овард ки имзои шартнома кунад. мухлисон метавонанд дар мавсими оянда аз даста меҳнати сахт ва кӯшиши зиёдро интизор шаванд. инчунин бояд қайд кард ки Барселона ба бозгашт ба қуллаҳои баланди Ла Лига ва мусобиқаҳои байналмилалӣ таҳти роҳбарии мураббӣ бо таҷриба ва пешрафта талош хоҳад кард. ба ҳамин тавон дӯстон, обуна шуданро фаромӯш насозед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид.